ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз прогнози Рафаэл дос Санос дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский. мо боварӣ дорем ки Махачев дар ин муҳориба ғолиб мешавад, аммо ба ки ин муҳориба дар кор аст, ман ин чизро намефаҳмам. роҳбарои UFC оиди чӣ фикр карданд вақте ки муҳорибаро таъин карданд? Чунки Ислам бояд ки камарбанди худро зидди ҷангварони вазни сабук ҳимоя кунад, визуфҳои ҳақиқиро қабул кунад, на ин ки бо ҷангвари вазни ним сабук муҳориба гузаронад. барое ки Волконовский дар ин муҳориба ғолиб шавад, ӯ бояд ки кори хеле зиёд кунад, бо шахсоне спарринг гузаронад ки аз рӯи стил ба Махачев монанд бошанд ва Волконовский дар спарринг бо онҳо бояд ки зуртар бошад, аз онҳо дида хеле зуртар бошад. ана ҳамон вақт шояд ки ӯ ягон имконият пайдо карда Исламро ҳайрон кунад, гуфтааст дос Санос. хотиррасон мекунем ки Рафаэл дос Санос ва Ислам Махачев бояд ки 3 маротиба муҳориба мегузаронданд, аммо ин кор рух надод. якум маротиба дос Санос ба бемории коронавирус гирифтор шуд ва муҳориба қатъ шуд. дуюм маротиба боша Ислам осеб гирифт. аз сеюм маротиба боша боз дос Санос осеб гирифта буд ва ҳамин гуна 3 маротиба ин муҳориба барҳам хӯрда буд. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем, рӯзи 10 декабр дар Қазоқистон дар шаҳри Атирау турнири Eagle FC 51 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир чемпиони доимии вазни миёнаи Eagle FC Фаридун Одилов ва чемпиони муваққатии Eagle FC Даврен Ермеков вомехӯранд ва ҳозир бошам мо суханҳои онҳоро пеш аз муҳориба пешкаш шумо мекунем, ки ин чизро сомонаи расмии Eagle FC нашр кардааст ва оғоз мекунем аз суханҳои Даврен. мо бо Одилов то 5-ум раунд намеравем, аз ҳама зиёди зиёд 4 раунд. агар ки ӯ дар стойка ҷангидан хоҳад, пас дар стойка меҷангем. агар гӯштин гирифтан хоҳад, пас гӯштин мегирем, гуфтааст Ермеков. ана Фаридун боша чунин суханҳо гуфт. рӯзи 10 декабр мо Ермековро меафтонем. ман махсус ин муҳорибаро дар Қазоқистон қабул кардам. ба ман маъқул аст вақте ки ҳама зидди ман аст, гуфтааст Одилов. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ҳар дуи ҷангварон нияти фавран ба анҷом расондани муҳорибаро доранд ва намехоҳанд ки муҳорибаи онҳо то қарори доваро равад. барои ҳамин гуфта мешавад ки мо шуморо муҳорибаи дурахшон ва шавқовар интизор аст ва рӯзи муҳориба мебинем ки кадоме аз онҳо нақшаи худро амалӣ карда метавонад. аммо боша, албатта ки Фаридунро дастгирӣ карда ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. ситораи нави UFC Пэди Пимблет оиди рақиби дар пеш истодаи худ Ҷаред Гордон фикрҳои худро баён кард. Ҷаред Гордон дар ҳақиқат ба ман маъқул аст ва ман ӯро эҳтиром мекунам. ин шахс таърихи хеле хуб дорад. ӯ роҳи хеле вазнинро тай кардааст. ӯ аввал алкаш буд, ҳозир боша ҷангвари UFC аст, аммо ӯ дар сатҳи ман нест. барои ҳамин ман ӯро фавран шикаст медиҳам. ман Гордонро дар якум раунд шикаст медиҳам ва ана ҳамон вақт ҳама мефаҳмад ки дар назди онҳо ҷангвари ҷиддӣ истодааст, гуфтааст Пимблет. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пэди Пимблет ва Ҷаред Гордон аллакай шаби 10 ба 11 декабр дар турнири UFC 282 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, як факти аҷиб оиди Пимблет. то ба UFC омадан ӯ дар Инстаграм ҳамагӣ 28 000 обуначӣ дошт ва баъди 3 муҳориба дар ташкилоти UFC обуначиёни Пимблет аз 2 миллиону 300 000 зиёд шудааст. ин боз як маротибаи дигар тасдиқ мекунад ки муҳорибаҳои ӯ ба мухлисони ММА хеле маъқул аст ва ӯ ҳама имкониятро дорад ки ба монанди Конор Макгрегор ситораи калон шавад ва шаби 10 декабр ӯро дар ҳақиқат рақиби сахт интизор аст. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Пэди Пимблет дар оянда чемпиони вазни сабуки UFC шуда метавонад ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.